тамошобинони азиз, ассалому алайкум. Ин шом дар меҳмонии барномаи мо табиб стоматолог муҳтарам Ваҳобов Ғаниҷон Аминҷонович. вақте ки кӯдак тавлид меёбад, албатта бедандон тавлид меёбад. дандонҳои доимӣ аз 6-7 солагӣ сар карда то 12 солагӣ ҳамаш ба пуррагӣ иваз мешавад, ки доимиш мебарояд. оё соҳаи тиб иҷозат медиҳад кандани дандонҳои шириро дар шароити хона? ин боис мешавад кӯдак азоб мекашад, мақсад вареми рӯи пайдо шудаш мумкин. ҳам тибл гӯем камтар азоб мекашад, ҳам муолиҷа дурам дароз мешавад. доктор, инро кандан лозим боз мебарояд ку мегӯянд. ин гап нодуруст аст. дандони доимӣ ба баромадан оғоз мекунад. ҳатто падар, модар, бобо, модаркалон ҳам баъзан мешавад ки фарзандони худро кам сарзаниш мекунад. хуб, ҷони бобо, ҷони модар, бо забон ба дандонат нараст ки нозеб мебарояд. то чӣ андоза ин рост аст? зане барои кандан нест аст. барои ҳамин мо тавсия дода наметавонем. тарзи дурусти шустушӯи дандони кӯдакон чӣ гуна аст? шириниҳои бисёр ҳамин таъсири манфиро мерасонад. бо умиди хонаободӣ бу сарбаландӣ ва ҳамеша сиҳату солим будани шумо ва фарзандони шумо барномаро ҳусни анҷом мебахшем. худ ва аҳли хонаводаи худро эҳтиёт намоед. худованд нигаҳбонатон. хайр.